салом тамошобинони азиз, барномаи таҳлилии масъулият аст манзури шумо. мавзӯи баррасишавандаи барномаи навбатии мо ин омилҳои мусбату манфии истифодаи телефонҳои мобилӣ ва сомонаҳои интернетӣ мебошад. рушду пешрафти технологияи муосир замина фароҳам овардааст, ки имрӯз навгониҳои тоза дар олами технология ба вуқӯъ меоянд. дар ин самт махсусан ихтирою рӯи майдон омадани телефонҳои мухталиф то рафт вусъат пайдо намудааст, ки мо худ шоҳиди воқеи ин раванд ҳастем. ба ақидаи коршиносон ин падида баробари он ки имкониятҳои нав ва беҳтарро барои истифодабарандагони он фароҳам меорад, инчунин омилҳои зиёди манфиро низ дар пай дорад. тамошобинони азиз, ин навбат барномаи таҳлилии масъулиятро бо пайгирии омилҳои мусбату манфии ин воситаи алоқа ва роҳнамо намудани насли наврасу ҷавон ба истифодаи дурусти он манзури шумо менамоем. бо инкишофу вусъат гирифтани доираи ихтирои телефонҳои мобилии мухталифу дорои имкониятҳои бештар дар рӯи олам рӯ ба афзоиш дорад. давоми солҳои охир ин раванд то рафт авҷ гирифта таваҷҷӯҳи коршиносони соҳаро ба худ ҷалб намудааст, зеро баробари он ки ин падида беҳбудиро дар раванди иртиботи мардуми олам ба бор овардааст, инчунин таъсири зиёди манфиро ба сиҳативу ҳолати равонии истифодабарандагон расонидааст. истифодаи телефонҳои мобилӣ миёни шаҳрвандони кишвари мо бахусус ҷавонон низ баръало ба мушоҳида мерасад ва тибқи маълумотҳои оморӣ ин раванд давоми солҳои охир рӯ ба афзоиш дорад. наврасон ва ҷавонон дар ин сину сол тафаккури ва ё сатҳи ҷаҳонбинӣ ва шуурӣ он пурра ташаккул наёфтааст ва халоги фазоёи иттилоотӣ дар онҳо вуҷуд дорад ва онҳо вақте ки таҳсили дуруст намекунанд, вақте ки самаранок бахшона истифода намебаранд ва вақте ки маълумоти мусбию дуруста аз худ намекунанд, амн халогии шуурӣ ва тафаккури ва ё бояд аз ягон иттилоот пур шавад ва ҳамин функсияе ки вазифара телефонҳои ҳамроҳ иҷро мекунанд. вақте ки аз меъёр зиёд истифодабарии телефонҳои мобилӣ зиёд шуд, ё ки телефонҳои мобилӣ, планшет, компютер, ҳама инҳо майдони электромагнитӣ зиёд хориҷ мекунанд, ки зарари худро ба ҳам рӯҳият, ҳам ҷисмияти организми инсон зарар мерасонад. ба ақидаи мутахассисони соҳаи тиб истифодаи бардавоми телефонҳои мобилӣ пеш аз ҳама ба кӯдакон ва занони ҳомила таъсири ҷиддӣ мерасонад. телефонҳои мобилӣ ҳангоми дар тамос будан аз худ нурҳои рентгенӣ хориҷ намуда майдони магнитиро ба вуҷуд меорад. дар сурати муддати тӯлонӣ истифода бурдани телефонҳои мобилӣ аз ҷониби кӯдакону наврасон таъсири манфии он ба асаб ва дигар узвҳо бештар мегардад. инчунин дар сурате ки фарҳанги дурусти истифодаи телефонҳои ҳамроҳ аз ҷониби насли миёнсолу калонсол риоя намегардад, ба сиҳати онҳо низ метавонад таъсири манфӣ расонад. бинобар таъкиди табибон, яке аз сабабҳое ки инсонро ба бемории саратон оварда мерасонад, ин истифодаи бардавоми телефонҳои мобилӣ маҳсуб меёбад. бисёр истифодабарии телефонҳои мобилӣ ба системаи асаб, яъне ба бемориҳои фармӯшхотирӣ, асабонӣ шудан, касалҳои тағйирёбии рӯҳият, касалҳои фалаҷ, бемориҳои фишорбаландии дохили косахонаи сар, бемориҳои вайроншавии шадиди гардиши хун дар майнаи сар мерасонад. боз бар дигар системаи организми одам аз он ҷиҳат
ба бемориҳои хун, ба бемориҳои омоси сар, ба ҳамин бемориҳо метавонад расонад. кӯдакони хурдсол синни хурди то мактабӣ давраи тифлӣ бачагӣ зиёда аз 10 соат хобиданашон зарур аз рӯи тавсияи табибон, физиологҳо. Аммо дар замони ҳозира мушоҳида мешавад ки ҳамин давраи хоби шабонаразии насли наврас ниҳоят кам шудааст. кӯдакон имрӯз камтар аз 5 соат ҳатто мехобанд ва ин албатта зарари худро мерасонад. корқобилии организм, психика камтар мешавад, организм ҳассостар мешавад, нозуктар мешавад, асабоният баландтар мешавад. имрӯзо кӯдакон ниҳоят инҷиқ аст, зуд асабӣ мешаванд, агрессивӣ ҳастанд, бадхашм ҳастанд. ино натиҷаи кам хобидани онҳо. масалан организм аз хоби шабонарӯзӣ ё хоби шабона пурра қувваи худро барқарор накард. албатта дар ҳоли ҳозир инсони муосир худро бе истифодаи технологияи ҷадид тасаввур карда наметавонад. аз ин рӯ ба пуррагӣ наметавон аз истифодаи телефонҳои мобилӣ даст кашид, зеро ин амал метавонад боиси аз ҷомеаи муосир қафо мондани одамон гардад. вале ҳар чиз меъёр ва тарзи истифодаи худро дорад. табибон иброз медоранд ки барои кам намудани таъсири манфии телефонҳои мобилӣ шахси истифодабарандаро лозим аст меъёри истифода бурдани он ва тавсияҳои табибонро риоя намояд. барои кам кардани зарари телефонҳои мобилӣ баъзе қонуну қоидаҳои истифодабарии телефон ҳаст. бояд мо ҳамонро ҳатман риоя кунем. яке аз онҳо ҳар як вақт суҳбате ки мекунем суҳбати мо на аз 2-3 дақиқа бояд давом диҳад ва дар муддати як шабонарӯз ҳамон суҳбатҳое ки мо мекунем 15-20 дақиқа бояд зиёд давом накунад. дуюм, вақте ки мо телефонҳои мобилии худро хомӯш намекунему дар назди болишти худ ё дар назди рахти хоби худ мегузорем, зарари худро зиёдтар мерасонад. яъне мо бояд телефонҳое ки мобилии худро дур аз ҷои хоб нигоҳ дорем. сеюм, телефонҳои мобилиро дар он ҷойҳое ки алоқа суст аст бояд кам истифода барем. аз он ҷумла роҳҳои зеризаминӣ, истгоҳҳо, автомашина, ҳаминҳо барои ин ҳолатҳода барои пайдо кардани алоқа электромагнитӣ зиёд хориҷ мегардад ки ин зарари худро зиёдтар мерасонад. баъзе телефонҳои мобилӣ ҳастанд ки чӣ қадар функсияу вазифаи ӯ зиёдтар шуд, мавҷҳои электромагнитиу ҳатман зиёд мешавад ва боз ба шахсоне ки ҳомиладор ҳастанд ё ки шахсое ки гирифтори баъзе бемориҳои фишорбаландӣ ҳастанду бемориҳои асабонию рӯҳият, онҳо бо камтар истифода баранд телефонҳои мобилиро. вақтҳои охир аҳамият метиҳем ҳатто кӯдакон аз бисёр истифодабарии телефонҳои мобилӣ ҳатто вақти хӯрок хӯрдан, вақти истироҳати худро ҷудо карда наметавонанд. сабаби асосие ки боиси зиёд машғул шудани наврасону ҷавонон ва ҳатто ашхоси калонсол ба телефони мобилӣ гардидааст, ин ҳам бошад сомонаҳои иҷтимоӣ мебошад. ин омил яъне вобаста будан ба сомонаҳои интернетӣ аз як ҷониб ба саломатии нафарони истифодабаранда таъсири манфӣ расонида, аз ҷониби дигар ба як воситаи вақтталафдиҳӣ мубаддал гаштааст ва гирифторони он аз ин амали худ ба ҷуз зарар чизе намебардоранд. таҳқиқотҳои социологӣ нишон медиҳанд ки шумораи истифодабарандагони сомонаҳои иҷтимоӣ дар кишвар рӯ ба афзоиш дорад. сол то сол зиёдтар шуда истодааст рафти он шахсоне ки телефонҳои мобилиро истифода зиёд мебаранд ва шахсоне ки зарари онро гирифтану ба мо муроҷиат мекунанд. рӯз ба рӯз зиёд шуда истода дар ҳақиқат. телефонҳои мобилии ҳамроҳ асосан ба мақсади истифодаи шабакаҳои иҷтимоӣ
истифода мешавад. Аксарияти наврасону ҷавонон ки ҳозир уно мустақилона бисёршон рафтори иҷтимоии худро идора ва назорат идора карда наметавонанд, вақти зиёдро дар ин шабакаҳо мегузаронанд, бо суҳбатҳои беҳуда рӯзи дароз машғул мешаванд. баъзан вақт мешаванд ки онҳо бо мақсадҳои муайян ба сомонаҳои интернетӣ ё шабакаҳои иҷтимоӣ ворид мешаванд, аммо мақсади асосӣ як тараф монда, онҳо ба кори беҳуда рӯзи дароз машғул мегарданд. баъдан ба қатори оқибатҳои манфии истифодаи телефони ҳамроҳ, махсусан истифодаи интернет ба воситаи телефони ҳамроҳ ворид кардан мумкин аст машғул шудан, рӯзи дароз машғул шудан ба бозиҳои компютерӣ, ки ин вобастагии бозиҳои компютерӣ ба вуҷуд мебиёрад. хоб дастрасӣ пайдо кардан ба сомонаҳое ки фаҳшу куштору ахлоқи пастро намоиш медиҳанд, ки ино хоҳем нахоҳем ба рафтори иҷтимоӣ ва ҷаҳонбинии онҳо таъсири манфӣ мерасонад. равоншиносон қайд менамоянд, дар сурате ки наврас ва ё ҷавон пайваста ба истифодаи телефони мобилӣ мепардозад, дар он вобастагӣ ба вуҷуд меояд ва дар натиҷа ӯ худро бидуни истифода аз сомонаҳои иҷтимоӣ ва ё телефони мобилӣ тасаввур карда наметавонад. ин омил боиси аз ташаккул боз мондани тафаккуру андеша ва ҷисми наврасу ҷавон мегардад. тафаккури наврасон дар фарқият аз тафаккури насли калонсол нисбатан ҷанбаи эмоционалиш баландтар аст. Онҳо ба эҳсосоти худ, аз рӯи эҳсосоти худ, на аз рӯи ҳисоби манфиат ва зарари худ, яъне на аз ҳисоби манфиатнокӣ ё ки зарари чизи истифода шаванд, балки аз рӯи эҳсосоти худ кор мебаранд ва он чизе ки диққати онҳоро ҷалб мекунад ҷолиб аст, онҳо бештар аз он албатта истифода мекунанд. Барои ҳаминам назорат ин чизи хуб аст, хусусан дар раванди таълим аз ҷониби омӯзгорон, дар хона аз ҷониби калонсолон, ин зарур аст. Аммо ин роҳи ягона ва асосӣ нест. Яъне чӣ тавре қайд кардем, агар ки танҳо мо ба назорат иктифо кунем, натиҷаи самарабахш ба бор оварда наметавонад. Дар психологияи насли наврас як хусусияти фарқкунандаи вуҷуд дорад, ки ҳаз чизе ки барои онҳо манъ карда шуда бошад, барои онҳо ҷолибияти бештар дорад. Яъне он коре ки мо агар ки супориш диҳем ки накунад, барои он ҷолибтар мешавад ва кӯшиш мекунад бо роҳи дигар ба он дастрасӣ пайдо кунад ва ноил шавад ба ҳадафҳои эҳсосотии худ. Хуб, аз ин рӯ мо бояд ҷанбаҳои мусбира дар ҳамон психикаи наврас дарёбем ва ба онҳо такя кунем. Пас чӣ кор кардан мумкин? Пас бояд барномаҳои ҷолибе ё маълумоти ҷолибе ки характери мусбӣ доранд, масалан дар бораи ташаккул додани шахсияти насли наврас аст, гап дар бораи маълумотҳое ҳаст, имконият медиҳад дониши наврас инкишоф дода шавад. Ин чизҳоро зиёдтар кардан дар кор. Аммо ин тавсия назар ба падару модар ё омӯзгор дида бештар ба барномасозон, ба ширкатҳо алоқамандӣ дорад. имрӯз замоне расидааст ки барои роҳнамо намудани насли наврасу ҷавон оиди истифодаи дурусти телефонҳои мобилӣ ва сомонаҳои интернетӣ ҳамагӣ аҳли ҷомеа талош варзем ва роҳу ҷоддаи навро дар ин самт рӯи кор орем, зеро ояндаи дурахшони ватан ба насли солиму соҳибмаърифат зич вобаста аст. истифодаи сомонаҳои интернетӣ ин ба манфиати кор аст, агар ба шарте бошӯрона, боақлона, бомақсадона ва боманфиат аз онҳо истифода барем. Лекин тадқиқотҳои мо нишон медиҳанд ки аксарияти наврасону ҷавонон аз шабакаҳои иҷтимоӣ бесамар ва нодуруст истифода мебаранд. Сабаби асосӣ ман фикр мекунам дар ташаккул наёфтани маданияти истифодаи
телефонҳои ҳамроҳ ва шабакаҳои иҷтимоӣ мебошад. Яъне то ҳол дар Тоҷикистон чунин як маданияте ташаккул наёфтааст ки рафтори одамон, рафтори иҷтимоии наврасону ҷавононро ҳангоми истифодаи телефонҳои ҳамроҳ ва тавассути онҳо истифодаи шабакаҳои иҷтимоӣ ба танзим дарорад. нафарони тарбиятгар, омӯзгорон ва волидон бештар бояд он чизҳоро таблиғ кунанд, яъне назар ба он ки рад кунанд, масалан дар раванди таълимию тарбиявӣ, назар ба он ки ин чизҳоро рад кунанд, инкор кунанд, яъне истифода набар не, яъне бо ин роҳ не, балки баръакс, агар худашон дар тариқи намуна намоиш диҳанд ки чӣ тавр аз ҳамин интернет, чӣ тавр аз дигар гадҷетҳо, масалан аз телефонҳо, смартфонҳо чӣ тавр манфиат бардошта мумкин аст, дар намунаи худ нишон диҳад. дар ин ҳолат наврасон на пинҳонӣ аз насли калонсол, балки дар ҳузури онҳо метавонанд истифода кунанд албатта аз телефонҳои мобилӣ. ман то ҳол дар ягон адабиёти махсусе ки ба забони тоҷикӣ истифодаи дурусти телефони мобилӣ ё ки шабакаи иҷтимоиро нишон ҳозир надидам, ё ки ягон овезаҳо, ё ки ягон огоҳномаҳо, ё ки ягон маводҳои айёнӣ ки дар мавриди дуруст истифода бурдани телефони ҳамроҳ ҳозир паҳн нашудааст. Рекламаи иҷтимоӣ дар ин самт хеле кам аст. воқеан барои роҳнамоӣ ва дуруст ба камол расонидани насли ояндасоз институтҳои ҷамъиятӣ аз қабили оила, мактабу маориф ва ҷомеа нақши бориз доранд, вале андешае пеш меояд ки дар сурати худи падару модар маърифати дурусти истифодаи сомонаҳои интернетӣ ва телефонҳои мобилиро дарк наменамоянду риоя намекунанд, чӣ гуна метавонанд фарзанди хешро дар ин рӯҳия ба воя расонанд. равоншиносон қайд менамоянд ки дар ин маврид волидон пеш аз ҳама хислатҳои равонии кӯдакро бояд ба инобат гиранд. падару модар назората аз болои истифодаи телефони ҳамроҳ зиёд кунад. Дар оила, дар мактаб муаллимону омӯзгорон ба ин диққати ҷиддӣ диҳанд. умуман тамоми қишлаи ҷомеа ба ин масъала бояд бетараф набошанд. аз ҷумла ҳам мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ҳам мактаб, ҳам оила дар ҳамкорӣ, баъд институти ҷомеаи шаҳрвандӣ дар ҳамкорӣ метавонанд ки барои то дараҷаи паст намудани шиддати таъсири манфии истифодаи телефони мобилӣ кӯмак расонанд ва оне ки киёҳо бояд дар таҳияи як низомнома ё ки як барномаи махсуси ташаккули фарҳанги истифодаи телефонҳои ҳамроҳ ва шабакаҳои иҷтимоӣ саҳм гузоранд, ман фикр мекунам пеш аз ҳама қишри зиёии кишвар. тарафи дигари манфии таъсири ҳамин воситаҳои иттилоотӣ дар он аст ки кӯдак маҷбур мешавад давоми муддати зиёд дар як ҷо, дар як тарзи нишаст қарор гирад, муддати зиёд машғул шуда ба истода, яъне ҳаракатҳо кам мешавад. ин ба инкишофи ҳаракатҳо, ҳамчунин ба инкишофи муносибат, муошират халали ҷиддӣ ворид мекунад. Яъне кӯдак аз муоширати зинда маҳрум мешавад. мо ҳамчун равоншиносо ҳангоми корҳои амалӣ бо кӯдакон бисёр мебинем ки масалан волидон барои ин ки кӯдаки онҳо ба кори онҳо халал нарасонад, яъне волидон халал нарасонад, ба дасташон телефон медиҳанд ё ки филми тасвириро мегузоранд, муддатҳои дароз кӯдак бо он машғул мешавад. дар натиҷа кӯдак муоширати зинда маҳрум шуда ба муоширати виртуалӣ мегзарад. азбаски ин бисёр масъалаи ҷиддӣ аст, оқибатҳои бисёр ногуворро ба вуҷуд оварда метавонад, махсусан истифодаи телефони шабакаҳои иҷтимоӣ тавассути телефони мобилӣ. барои ҳамин вақти он расидааст ки дар мактабҳои миёна ҳам, дар синфҳои болоӣ, ҳамин дар дохили фанни ба фикрим информатика ҳамин хел мавзӯъҳо гузошта шавад, маданият ё фарҳанги истифодаи телефони мобилӣ, шабакаи иҷтимоӣ, умуман технологияи нави коммуникатсионӣ.
албатта дар зиндагии имрӯзаи мо телефони мобилӣ ва сомонаҳои интернетӣ ҳамчун воситаи хабаррасон ва ёрирасон зимни кору фаъолиятамон бисёр муҳиму зарурӣ мебошад, вале фарҳанги дурусти истифода аз он боз ҳам муҳимтар дониста мешавад. аз ин рӯ огоҳӣ доштани ҳар фарди кишвар аз ҷанбаҳои мусбату манфии ин зуҳуроти аср ва масъулият доштан нисбат ба истифодаи дурусти он метавонад дар чунин раванд моро комёб намояд. бинандагони азиз, воқеан аз таҳлили мавзӯъ ва андешаи мутахассисон метавон чунин хулоса намуд ки имрӯз вобастагии зиёд пайдо намудан ба телефону сомонаҳои интернетӣ ҳамчун беморӣ муайян шудааст ва мувофиқи маълумотҳои дастрас гардида дар баъзе кишварҳои олам аллакай ба тавобати он пардохтаанд. аз ин рӯ ҳар фарди кишвар бахусус волидайнро мебояд барои ҳифзи саломатии фарзандони худ аз ин беморӣ бетараф набошанд, зеро бетарафӣ ҳамеша ба оқибатҳои нохуб анҷом меёбад. бо умеди дар роҳи дуруст ва маърифатпазирӣ истифода гардидани телефонҳои дастиву сомонаҳои интернетӣ аз ҷониби насли наврасу ҷавон ва фардои дурахшони онҳо ин ҷо барномаро ҳусни анҷом мебахшем. сеҳатманду пирӯз бошед.